куштори ошиқ аз дасти маъшуқ дар Душанбе. Вазорати умури дохили Тоҷикистон як ҷавонзанеро бо иттиҳоми куштори маъшуқааш боздошт кардааст. Тибқи гузориши телевизионии ин ниҳод боздоштшуда Дилором Собироваи 28-сола мебошад, ки бо Холов давлатманди 27-сола муносибати маҳрамона доштааст. Ба иттилои манбаъ, Дилором Собирова зодаи шаҳри Душанбе оиладор ва Холов давлатманд истиқоматкунандаи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ низ соҳиби оила ва ду фарзанд будааст. Гуфта мешавад, ҳарду ҷавон муносибати маҳрамона барқарор намуда, пайваста дар хонаи Холов дидорбинӣ мекарданд. Дидори охирин ва фоҷиабори ин ду нафар шаби 15 феврал ба поён мерасад. Бино ба гузориши Вазорати корҳои дохилӣ, дар ин шаб низ дидори ин афрод доир мегардад, аммо миёнашон муноқиша сар мезанад, ки Собирова бо корд як маротиба ба қафаси синаи маъшуқааш зада, бо бераҳмӣ махсус ӯро ба ҳалокат расонидааст. Зимни бозпурсӣ Собирова изҳор дошт, ки дар пайи муноқиша кордро гирифт ва танҳо мехост, ки тарсонад, аммо кор бо зарба анҷомид. ҳоло нисбати боздоштшуда ба моддаи 104 Кодекси ҷиноятии Тоҷикистон парванда боз шуда, тафтишот идома дорад. Мавриди зикр аст, ки ин моддаи қонун маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 8 то 15 соли зиндонро пешбинӣ мекунад.